салому алейкум бори дига ба ҳаматон ана бародаро апа хоҳаро ҳамае ки гӯш мекунед. рости гап чанд қаши дар интернет дар канали хайри муҳоҷири анонестем ё дар инстаграм инстаграми авиакасаи муҳоҷирон. бародарои азиз хай камтарак ба проблемаҳои шахсии худмон будем. инак бо гаштем бо дар хизмати халқ бо дарам авиакаса бо билетҳои арзон ҳаракат мекунем ки барои шумо пешкаш кунем, дастрас кунем. ана бо як хушхабар дига хостам барои шумо бирасонам. ана акае ки дидестем барои чи ака дар бари маҳай ина номерош наминҷай. ана хай бага салому алейкум кунем акаҷон. И ака беҳад дар хизмати халқ барои ёрдам, барои кӯмак бисёр ҳастай. просто ай камера қафо буд то ҳамин рӯза. мақсад камера чӣ намекард. ҳай бисёриҳо дар тикток мешинохтанд акара. ана гуфтани он азам ки бародаред бисёр занг мезадем гуфтем ака документ надорем чӣ хеле бирем то аэропорт то ягон ҷура мақсад амҷо ҳастем. ина марҳамат як кори хуби дига барои шумо. ана ми номеро ки дарем рости ака хичай номерои ҳами дастӣ чай номерои ватсап чай ҳам ана занг мезанед ами акада. мақсад ай ки ҷои ҳаст адрес ҳами қатъи муомила мекунад шуди нарх навош ай ҷо танс мебара аку ранги дигарухи қимат намега бо ҳам чӣ хеле документ надори ай хона буромада қапида ба раҳрӯ. инами ака мақсад ба ҳаматон метавона ки кӯмак куна. оз ака хитам аз чор сухан мекуна бо далши гапои хумона мегем ку ака чи эсат ҳоза ага нашод то аэропорта бурда расондан савол ҷавобиш кати иншоаллоҳ ки мебарем то дандаи аэропорта мерасонем ягон бе ягон проблема бе ягон мисол бай бале не только аэропорт мақсад бародари азиз ҳам дунои территорияи москва под москва ҷо любой ҳам территория такси дар кор бародари азиз мақсад такси бародари химон тоҷики химон бовари хатина мақсад бародаро ина номер дар занг мезанен дар хизмат 24 соат дар любой время занг бизанед мақсад гака дар фалон ҷо рафтан дар кор нашуд пулшам муомила мекунӣ ки бо будар расонда ба хафагарӣ нашав ки иқаб мешид иқам мешид яндекс уқам мешид дигар нашав срада акаҷо мо ҳаминҷо фалон ҷо мерем намихелем хавдам намихелем мақсад хай муомилаи тоҷикиро фаромӯш накунен. номеро ки дар рости хидмай номерои мақсад авиакаса мисли ҳамвақтам авиакаса муҳоҷирон менависам айҷа менависам номи акара такси менависам номаша менависам такси менависам номерошам мемонам занг мезанед любое время дар хизматон дар шаҳри москва под москва. бародарои азиз худованд ҳаматон нигаҳбон бошад дуо кунед иншоаллоҳ худо хоста бошад пешаки сюрприза кам дега мондаги сюрприза жидат кунем. салому алейкум бародари азиз. салому алейкум зиндаву сарбаланд бошад.